меҳмонҳои студияи мо Фабиан Харвел ва Карен Джонсонс, ҳар ду мушовирони калони лоиҳаи нави савдои Британияи Кабир бо кишварҳои рӯ ба тараққӣ мебошанд. мо имрӯз дар бораи тиҷорати ду кишвар ҳамсӯҳбат хоҳем шуд. хуш омадед ба студияи мо. дар бораи лоиҳаи нави савдои Британияи Кабир ва имкониятҳои он барои Тоҷикистон, кадом молу маҳсулот таҳти ин низом қарор доранд ва соҳибкори тоҷик аз ин низом чӣ бартарӣ мегирад? Thank you. The Developing Coountries Trading Scheme. Ташаккур. Нақшаи тиҷоратӣ барои кишварҳои рӯ ба тараққӣ андози тарофаҳоро дар сарҳад барои молҳое ки аз 65 кишвари ҷаҳон ба Британия ворид мешаванд аз байн мебарад ё онро коҳиш медиҳад. Ҳамин тавр вақте ки мо нақшаи навро дар аввали соли 2023 ҷорӣ мекунем, Тоҷикистон ба маҷмӯи тарифҳои пасти андоз мегузарад. Тоҷикистон аллакай ба Британияи Кабир маҳсулоти дузандагӣ, ба хусус шим ва маҳсулоти кишоварзӣ, ангур ё пиёз содир мекунад. Вақте ки нақшаи нав ба қонунгузори Британияи Кабир ворид мешавад ва тавассути расмиёти парлумонӣ мегузарад, Тоҷикистон яке аз шумораи ками кишварҳост ки аз коҳиши тарифҳои мавҷуда манфиати назаррас хоҳад дошт. ин эҳтимолан имкон медиҳад ки содиркунандагони тоҷик ба хароҷоти содирот ба Британияи Кабир бори дигар назар кунанд ва тағйиротро баррасӣ намуда маҳсулоти навро содир кунанд. To the exports that are already underway. барои Британияи Кабир ин фаъолсозии ин лоиҳа чӣ манфиат медиҳад? So the UK is an open trading economy. Британияи Кабир як иқтисоди бози тиҷоратӣ мебошад. Мо ба тиҷорат вобастаем. Мо мехоҳем тиҷорат ба қадри имкон барои худи мо ва барои кишварҳое ки молҳоро ба Британияи Кабир ворид кардан мехоҳанд хуб кор кунад. Вақте ки мо аз Иттиҳоди Аврупо хориҷ шудем, мо интизори андози нав ё глобал тарифро таҳия кардем ки меъёри андозро дар сарҳади ҳар як кишвар муқаррар мекунад. Баъдан мо нақшаро барои 65 кишвари рӯ ба тараққӣ ки барои ин нақшаи савдо мувофиқанд боз ҳам содатар кардем. Мо фикр мекунем ки коҳиш додани бюрократизм, зиёд кардани имтиёзҳои дастрасии бозорро ба Британияи Кабир зиёд мекунад ки ин ба манфиати иқтисодиёти ин кишварҳо ва ба манфиати Британия мебошад. Инчунин ба истеъмолкунандагони мо молҳои гуногуни ҷаҳон бо нархи арзон дастрас мешаванд, чун меъёри андоз камтар аст. Бритониёи ҷаҳонӣ ҳамчун як кишвари мустақилест ки муносибатҳои тиҷоратии худро эҷод мекунад. Мехоҳад ҳама кишварҳоро ҳавасманд кунад то тиҷоратро то ҳадди имкон сода кунанд, зеро мо боварӣ дорем ки фоида аз тиҷорат ба манфиати ҳама кишварҳо мебошад. низоми нави савдо, яъне низоми нави мазкур ба Тоҷикистон бо хусусиятҳои маҳаллии он чӣ гуна ба роҳ монда мешавад? So when the Developing Coountries Trading Scheme enters into UK law in early 2020. ҳангоми ҷорӣ шудани низоми тиҷоратӣ барои кишварҳои рӯ ба тараққӣ дар аввали соли 2023, содиркунандагони мол ба Британия метавонанд интихоб кунанд ки молҳои худро тибқи кадом низом сабт ва содирот намоянд. Кадоме аз ин низомҳо фоиданоктаранд: тарифи ҷаҳонӣ ё тарофаҳои низоми тиҷоратӣ барои кишварҳои рӯ ба тараққӣ. Он гоҳ онҳо метавонанд низоми тиҷоратӣ барои кишварҳои рӯ ба тараққиро интихоб кунанд. дар умум расмиёти оянда барои содиркунандагон ба расмиёти кунунӣ мо монанд аст, аммо қоидаҳои тамоми низом маънои онро дорад ки тарифҳои андоз махсусан барои кишварҳое мисли Тоҷикистон муфидтар мебошанд. Фабиан, чӣ хеле ки ман медонам, ҳар як лоиҳа афзалияту бартарии худро дорад. лоиҳаи мазкур, яъне лоиҳаи нави савдои бритонӣ чӣ қадар афзалияту имкониятҳо барои соҳибкори тоҷик медиҳад? So I think the UK's new Developing Country Trading Scheme is just фикр мекунам нақшаи нави тиҷоратии Британияи Кабир барои кишварҳои рӯй ба тараққӣ оғози роҳест ки Британия тиҷорат ва сармоягузорӣ бо Тоҷикистонро афзоиш диҳад. Яке аз сабабҳои ба ин кишвар сафар доштани мо ин буд ки пеш аз он мо бо ширкатҳои британиявӣ мулоқот доштем ва онҳо ба тиҷорат бо Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хос зоҳир карданд. Ҳамчунин мақсади мо кӯмак ба содироти Тоҷикистон аст. Ин як сиёсати тиҷорат ва рушд аст.
ва мо саъй хоҳем кард ки ин имтиёзҳоро ба ҳадди аксар расонанд то соҳибкорони хурду миёна дар Тоҷикистон тавонанд аз ин тарофаи сирфӣ истифода баранд то маҳсулоти худро ба бозори Британия дастрас кунанд. Вақте ки нақшаи нав амалӣ мегардад, қонунгузорон ё содироткунандагони тоҷик ягон кори иловагӣ намекунанд. ин имтиёзҳо ба таври автоматӣ дастрас мешавад. ин як нақшаи имтиёзи якҷониба аст. тоҷирону содироткунандагон танҳо бояд ҳуҷҷатҳоро пур карда қайд кунанд ки моли содиркардаашон дар Тоҷикистон истеҳсол шудааст. дар доираи сафари кории худ бо киҳо мулоқотҳо доштед? мо бисёр вохӯриҳо дорем. бо мансабдорони гуногун аз вазорати корҳои хориҷӣ ё вазорати рушди иқтисод ва савдо мехӯрем. мо инчунин бо баъзе ҷонибҳои манфиатдор, соҳибкорони хурду миёна, занони соҳибкор, ширкатҳои хеле бузурги Британияи Кабир ки дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд, инчунин бо ширкатҳои бузурги тоҷикӣ ки метавонанд бо ҳаҷмҳои бузург ба Британия содироти мол кунанд ва баъзе намояндагони дигар ташкилотҳо мулоқот мекунем. дар бораи низоми нави савдои бритонӣ бо кишварҳои рӯбатараққӣ дар осиёи марказӣ, чӣ хеле ки ман медонам дар Ӯзбекистон соли гузашта ин лоиҳа ба роҳ монда шуда буд. каме маълумот медодед аз таҷрибаи кишвари ҳамсоя? ҳам Тоҷикистон ва ҳам Ӯзбекистон аъзои ин нақшаи нави Британияи Кабир мебошанд, вале онҳо дар сатҳҳои гуногун мебошанд. Ӯзбекистон соли гузашта барои дарёфти имтиёзҳо муроҷиат карда буд ва ҳоло аз ҷониби ҳукумати Британия санҷишҳоеро мегузарад. мисол, як корхонаи хурде ки дар Лондон ҷойгир буда аз Ӯзбекистон либоси кӯдакона ворид мекард ва ин тиҷорати хурд пеш аз гузаштан ба сатҳи имтиёзнок бо харҷи зиёд дучор мешуд. вақте ки мо боҷи содиротро лағв кардем, он шахс метавонад тамоми молҳоро бе боҷ ба Британия ворид кунад ва молҳои бебоҷ воридшуда барои истеҳсолкунандагони Британияи Кабир арзонтар ва ба содироткунандагон низ муфид мебошад. тоҷирон пуле ки барои боҷи содирот сарф мекарданд, акнун метавонанд ба дигар хароҷот мисли нақлиёт ва сӯзишворӣ равон кунанд. ҳангоми фарогирии Тоҷикистон ба низоми нав, қариб 3000 намуд молу маҳсулот бидуни боҷ содирот карда мешавад. аз соҳаи гуногуни истеҳсоли Тоҷикистон ба хусус насоҷӣ ва дӯзандагӣ ва кишоварзӣ. Фабиан, Карен, таъссуроти шумо аз ҳузуратон дар Тоҷикистон каме мегуфтед? мо ба Тоҷикистон ин субҳ омадем ва ин ҷо ба ман аллакай маъқул шуд. обу ҳавои хуб дорад. Карем бошад, аллакай дар Душанбе буд, 10 сол қабл аз ин. бале, ман дар Душанбе 10 соли пеш як сафари кӯтоҳе доштам ва имрӯз ман тағйироти бузургеро инҷо мушоҳида кардам. биноҳои нав хеле бисёр шуданд. ба ман сайру гашт дар ин шаҳр хеле маъқул аст. аз ҳузури шумо хушҳол будем. хуш омадед бори дигар ба студияи мо. Thank you. ин дам суҳбатамонро бо сафири Британияи Кабир дар Тоҷикистон Тим Ҷонс идома медиҳем. нуқтаи назари шумо оиди муносибатҳои 30 солаи ду кишвар? дар 30 соли гузашта روابط بین تاجیکستان و بریتانیا یواش یواش بهتر بشه. مثلا مردم تاجیکستان در مدت شوروی امکانات سفر به انگلستان ندارند. امروز مثلا 100 شاید هزار تا نفر میاند سالانه برای کار به انگلستان که یواش یواش روابط تجاری بهتر بشه، که یواش یواش ایشو روابط سیاسی، تماس‌های دست وزرا بهتر بشه و من خیلی خوشحالم که روابط خیلی خوب داریم و این سالانه یواش یواش بهتر بشه. ҷаноби Ҷонс, нуқтаи назар ва фикру андешаи худро оиди лоиҳаи нави савдои Бритониё бо кишварҳои рӯ ба тараққӣ гап мезадед. اون سیستم خیلی مهم است
برای اینکه اون سیستم امکانات داد به شرکت‌های در کشور مثل تاجیکستان میتونند بدون گمرک آسان‌تر به انگلستان صادر کنند و خیلی مهم است برای اینکه الان از تاجیکستان لباس، چیزهای کشاورزی، انگور مثلا صادر کنند، نو امکانات هست که دیگه و بیشتر از تاجیکستان به انگلستان صادر ممکن باشه. خیلی خوب جناب جونز، از دیدارتون خوشحال بودیم. باری دیگر به استودیوی ما خوش آمدید. خیلی ممنون. مرسی.